бародарони азиз, чӣ хеле ки шумо медонед дар бораи билет бисёр комментария шид. Мо боз ба ҳамин кӯи беш омадем назди ҳамин бародар. Гӯш кунед чӣ мегӯяд. Чикао паймони кугаза парвез? Одамро чӣ хеле киса? Худоба шукр рафтест, яъни ягон жалоба нестай. Кадоме ҳами гуфти гапу ҳуҷҷат дора, ҳуҷҷати урусӣ. Видно жительство ҳама через Истанбул рафтест, яъни на рейсо регулярния дар ҳафта як бор Сомонаир мепара, як бор туркиш мепара. Бо куҷо мумкин е паридан ба куҷо? Дубай мумкин е. Баъд ҳамин билетора посреднико қатъи нагирем, прямой кассо қатъи бигирем. Ҳамин бирем Сомонаир ҳамуҷада бачаҳо то 1 сомона возврат карда додестай. Ҳамин посредни қатъи мегирем, баъд ҳамин нарх мехезаву ғайриқонунӣ мешава, мумкин баъд ғам бикиянам дар вақти рейсам. Лучше бирем прямой, кадоме доступи прямой дора, ҳаваёд обращаться кунем, через ҳаваёд гирем. Ама авиакассаи зилёни бузург мешава? Авиакассаи давлатӣ ҳамуҷа мерем, бачаҳо ҳастан ҳамуҷа Ҷамшедай, Далерай, ҳамуҷа Берурай бисёриам бачаҳо. Аус мегӯям, компания Ауса ҳамуҷа харид мешавада бисёртар. То, что инаи Сомонаирам брен, ай колл-центри Сомонаир худаш пеши аэропорт, пеши светофор, ҳамуҷа ҳам харид кардан. Ҳама ки бирам ҳамҷа билет бихарам, баъд айта куҷо ки билет мехарам? Мо ҳами кадоме ки бо ҳами дилаш дур наравад, биёя ай мо бихарам, морам прямой доступ аввало қатъи сару кор мекунем. Ҳама гуфти гапо ягон ҷои ғайриқонуниш нестай. Возврат ҳам дорем, а? Возврат ҳам дорем. Одамое ки граждани Россия паспортҳои сирхай, например, внутренний дора, внутренний сир, ё ки загран дора, внутренний дора, заграни тоҷикӣ дора, баёрам мешавад через Ошу Бишкек роҳӣ кардан. Просто внутренний дора, загран бисёр ҳами халқи худмонам хеле. Двойное гражданство дорем охир. Паспорти внутренний Россияву заграни тоҷикӣ. Хеле гуфтани. Заграни тоҷикӣ авваяму внутренний штати билет оформид мекунем, граница доступ додагия мегзара мерава. Айҷа ба паспорт тоҷикӣ ош мегзара? На мегзара. Внутренниша нишон метиҳам, регистрацияш мекунам, тамом мегзара мерава. Ҳамон қатъи бо мепара мерава. Внутренний Руси иҷозат ҳастай ку между собой летать карданда. Например, ай Екатеринбург, Москва, то внутренний қатъи парида метавонӣ? Правильно. Ана также иҷа границара мегзари ҳам внутренний қатъи. Амҷа ай Тоҷикистон мегзари Ош. Қирғизистон таможни союзаи байни Россия қатъи. Внутренний қатъи озод аэрофлот Россия қатъи мепара мерава. Озод. Нарх наоша накутин? Нарх наоша ака изменения метия. Уҷа пакласа яхиги вақт мешавад 25000, яхиги вақт 28000, яхиги вақт 40000. Ҳар хела. Ҳамин ҷо кам мондан бигирад, нарх қадиматаш намегирам. Арам барои нарх хафагӣ накунам. Бо одамо хафагӣ мекунам? Меоянд иқабад, иқа реклама да иқа гуфтагӣ 25000 гуфтагӣ ози 40000 шида, 28000 шида. Бая мо намемонем ку нарх авиакомпания мемонад. Мо да ҳам фоизша метиҳам, 1%, 2% метиҳа. Тамом. Ай ҳамо бигем сумаи покупкамо. Бонус мо метиҳа, тамом. Мо ҳам қаги халқа ёрдам ҳаракат кардем ки бираван. Номерои телефонта нагуфтӣ бира? Номерои телефоном ака ҳамн телефони корӣ та бугӯ. Телефони корӣ на гуфтагием ку навистагием ку. Бо яке алиш накунана? Не, 900-222 967. Бародарони азиз, чӣ хеле ки шумо медонед дар бораи билет бисёр комментария шид. Мо боз ба ҳамин кӯи беш омадем назди ҳамин бародар. Гӯш кунед чӣ мегӯяд. Мегӯм ки бачаҳо намегӯе бача. Бачаҳо намегӯ мардумда. Мардумда чира намегӯм ки намешава. Чӣ намешава? То, что ЗАГСе ки да иҷай вай недействительне, вай барои иҷай, қонуни иҷа қатъи ЗАГС мешава. Одаме ки паспорти русӣ дора да иҷа қатъи занаш ЗАГС мекунад, занша бурда наметавонад. Наметавонад, не, сарҳад намемонад. Чӣ ба? барои ки асоси иҷа қатъи вай закс кардаги асоси Россия қатъи не ҳамун борд қабулш намекунам, экипаж қабулш намекунам, мегардонанша. Я ба қарби як духта дина мара занг зад муроҷиат кардаги барои чи туркиш авиалини билет гирифта будай, шуш граждани Россия мерава борда ҳамун чиша нишон основаниеша нишон метен намемонанша, мегӯянд через третью страну нельзя. Фаҳмиди, через премиум рейсом, когда чартерный рейс мешава, чартерный рейс ки прямо Душанбе Москва, анау асоса метона брава, ҳамун чартерный рейс да. Через госуслуга қатъи, через госуслуга, да.
метавонад госуслуга нестай кози пасол кор кардисе мерай пасол сада очират да мемонихта муроҷиат мекунӣ ки сайтиш да медрои приём да қабулот мекуна ва намҷа ҳамаша мефаҳмонанда мумкина ё не бояд консули россия да эҷа ҷои закс ҳам дошта боша ба фикр ҳамуҷа да мерай ҳамуҷа закс мекунад ҳамуҷа действительно